салому алайкум дӯстони азиз. ин навбат дар бораи яке аз маъруфтарин блогерони рус Гусейн Гасанов маълумот медиҳем. Гусейн Гасанов ки аст? Ҳусейн Ҳасанов, маъруф бо ном Гусейн Гасанов, блогери озари асл ки аз машҳуртарин блогерони Русия маҳсуб мешавад. Саҳифаи ӯ дар Инстаграм ҳудуди 26 миллион пайгир ё худ подписчик дорад. Илова бар ин, Ҳусейн тоҷир соҳиби якчанд шабакаи қаҳвахонаҳо дар Санкт-Петербургу Москав ва як мағозаи либос аст. Вай коллексияи либосҳои мардонаро бо бренди ду ҳарфи G, яъне бо оғози ному насабаш офаридааст. муваффақияти Ҳасановро корҳои аслии ӯ низ овардааст. видеои кӯтоҳ дар Инстаграм ва видеоҳо дар шабакаи YouTube. Бо шӯхӣ бо одамони маъруф, аз ҷумла репер Дони, видеоблогер Николай Соболев, сароянда Марьяна Ро, гурӯҳи М-Band, модел Диана Мелесон. Ҳусейн Ҳасанов кай таваллуд шудааст? Ҳусейн Ҳасанов 5 июни соли 1994 дар Колпинои канори шаҳри Санкт-Петербург ба дунё омадааст. Падараш ки зодаи Озарбойҷон аст, пас аз адои хидмати ҳарбӣ дар Ленинград тасмим гирифт дар Русия бимонад. Ошхонаи хурде кушода ба фаъолияти соҳибкорӣ машғул буд. тибқи тарҷумаи ҳолии Ҳусейн Ҳасанов дар Википедия, модараш низ якчанд қаҳвахонаҳо низ дошт. Писарбаш аз хурдсолӣ орзу мекард ки аз паи падару модараш равад. Пас аз хатми мактаб, донишҷӯи Донишгоҳи иқтисодии Санкт-Петербург шуд ва онро бо баҳои аъло хатм кард. Аз кӯдакӣ бача ду забон омӯхта бо фаронсавӣ ва англисӣ озод ҳарф мезанад ва ҳоло кӯшиш дорад ки забони сеюмро аз худ кунад. Падари Ҳусейн Ҳасанов дар айёми ҷавонӣ ба мусиқӣ дилбастагӣ дошт. ӯ дар чорабинӣ ва тӯйҳо аз навохтани синтезатор лаззат мебурд. модар низ хеле мусиқиро дӯст медошт ва скрипкаро бисёр зебо менавохт. тамоми истеъдодҳои даркношудаи онҳо дар писарашон таҷассум ёфта буд. Ҳусейн Ҳасанов дар донишгоҳ капитани дастаи КВН буд ва бо шавқу ҳавас дар заковат ва маҳорати актёрӣ рақобат мекард. Ҳусейн Ҳасанов блогериро кай оғоз кард? соли 2015 Ҳусейн Ҳасанов соҳиби дипломи сурх шуд ва ба тиҷорати тарабхона, ки дар кӯдакӣ орзу дошт, рафт. Вай тавонист тиҷорати тарабхонаро хуб пеш барад. Соҳибкори ҷавон ба эҷоди видеоҳои кӯтоҳи ҳаҷвӣ шавқ пайдо кард ва онҳоро дар Инстаграмаш ҷойгир кард. муваффақият ба таври ғайри чашмдошт ба даст омад, вақте ӯ ба дархости дӯсташ дар як видеои хандаовар нақш бозид, ки дар байни аудитория таваҷҷӯҳи зиёд ба бор овард. ин ҳолат такони касбии ӯ дар интернет буд. тавре ки тарҷумаи ҳолии Ҳасанов дар вебсайти «Ҳар чизро бидонед» аввалин навори ӯ ба маънои асли шабакаро таконидааст. навори «Ман парешон кардам» мебошад. дар як муддати кӯтоҳ ӯ тақрибан 30 миллион тамошобинро ба даст овард. баъди 2 рӯзи нашри ин навор, Ҳусейн Ҳасанов ба як клуби шабона рафт. ҳайрат монд. одамони гуногун ба наздаш омада селфиро якҷоя хоҳиш мекарданд ё таъриф мекарданд. вай ҳамин тариқ ба сабти роликҳои иҷтимоӣ, вайнҳои ҳаҷвӣ ва дигар наворҳо оғоз намуд. дар соли 2017 Ҳасанов ба Москав кӯчид ва ба блоги худ тамаркуз карда тиҷорати тарабхонаро дар зодгоҳаш ба бародараш супорид. ва дар ин ҷо дар Москав вай ба сатҳи нави баландтар расид. ӯ як гурӯҳи ҳамфикрони эҷодӣ, як канали YouTube-ро таъсис дод ва дар он ҷо шоуи ҳаҷвӣ «Танзим»ро оғоз кард. ҳамин тариқ ӯ дар байни шоу-бизнес маъруфияти зиёд пайдо кард. дар муддати кӯтоҳ одамони машҳур ӯро ба лоиҳаи худ даъват карданд. дар соли 2018 Ҳасанов дар шабакаи иҷтимоӣ навишт, ки мехоҳад аз президенти Русия Владимир Путин дар бораи овозаҳо дар бораи манъи эҳтимолии Инстаграм ва YouTube дар Русия пурсад. пас аз ин намояндагони шабакаи якуми Русия ба ӯ тамос гирифта чунин имконро фароҳам оварданд. Ҳусейн Ҳасанов дар Тоҷикистон замоне маъруфият пайдо кард, ки дар як бозии бурдноки ӯ зодаи Тоҷикистон бо номи Бобоҷон шоҳҷоизаи арзишаш 30 миллион рубли, яъне аврусро бурд кард. ӯ ахиран ба Тоҷикистон омад ва аз минтақаҳои зебои Тоҷикистон дидан намуд. ӯ гуфт, аз тамошои Тоҷикистон дар шок афтид ва ҳеҷ гоҳ гумон намекард, ки Тоҷикистон чунин зебо аст. дӯстони азиз, канали моро пайгирӣ кунед, лайку падилисаро фаромӯш накунед. агар ягон пешниҳод ё таклиф доред, ҳатман дар коммент нависед. боқӣ саломату сарбаланд бимонед.